Бе ман хорӣ медонам, бе ту шодам ман, аммо озодам ман, аммо ҳаваси диданам дорӣ, бадами буданам зорӣ, нафаси дил чӣ пешморӣ. Беги дӯстам, оша дер кади, гӯш нарес, дакта хушомад нағз намеида. Э, сағира, шумо кая худтонда гӯш меандохтем, ки як бори сари хуштоманима кадестӣ? Бача, и чӣ ба тума дадоди олям нақапида охи? Била мошини заводӣ нашидеста, да тай болон тап даршидум охи. И кай меқапа? Да, барош муну мешавад. Турнаҳоро бешумор, бачагиам бо қатори турнаҳо якҷо гузашт, бачагиам бо қатори турнаҳо якҷо гузашт. Ӯ рӯз як ҷо хостгоҳӣ рафтем, дигар баҳона наёфтиян, гуфтан раҳтон дура. Хай, гуфтем, як ҷои наздик хостгоҳӣ равем. Як ҷои наздик хостгоҳӣ рафтем, гуфтан раҳотон вайрона. Ина раҳоро асфалт кардем, бо рафтем, мегӯям ки хонатон яитаҷай. Пахлавон дар Тоҷикистон тренд ба ҳаст. Ҳозир бисёр кас шунидост, лекин хӯрдагиш не. Маҳсулоти табиӣ мебошад. Простатити мардакор, қувват, тестостерон, иммунитета баланд мекунад. Шумо як бор гирифта хӯрда бинед, манба ва компания Гиёҳдармон ба раҳмат мегӯяд. Барои заказ кардан пахлавон дар комментария «пахлавон» нависед, ширкати Гиёҳдармон шумо ба алоқаба медорад. Я лайфхак барои бачакое, ки аз заношон метарсанд, қатъи ёру рафиқошон ана контр намераванд, сауна намераванд, дамгирӣ, ягон ҷо ташкилӣ намераванд, аз заношон метарсанд. Ана ҳалли масъаларо ёфтем. Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам, ки чӣ хел ай ситуация бубуроем. Ана сағира телефонро қоли да пешониш часпонда тамошо дорад, ки оз ман чӣ мегӯм. Ин дарди шумо даво надорад. Хебра, корҳои хонатона бикӯ, бо янга набара хонаи отаву чатамона шағратон беҳнарай бага. కుటుమకుటో సిపడిననా కుటుమకుటో కుటుమకుటో సిపడిననా కుటుమకుటో. Любой бизнеси майда, самый майдаи майда ё бизнеси калон, принсипҳои муваффақияташ як хелай. Камбудӣ биромад, камбудиро ҳал мекунӣ. Камбудиро ки ҳал накардӣ, ҳеҷ вақт одамо ай шумо, ман мисол да гуфтестам, намехаранд. And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. With the DJ, please turn up the bass to the max. Бо инҷа 4 соат ждать накунам, ранги карати навозӣ. Не, ҷоням, мига фасон мекунам. Э, да бачам ҷонум, ягон чиз зиқ наша. Ҳозир дар 10 минут куклаш мераве ба зиқ. Тез тез кунед, дер шудеста. Э, дар бача ҷонум, охи ина ира бихаб, о мемурам, саи бихаб, хаб коз я минута соз мекунам, я минута мемурам, дар бача я минут. Бачаакат хубак буда ё хаб када шиста, хаб кунӣ. Э, дер шуд, 3 соат шуда миҷодем, буд мекунен ё не? Якам буги, хаб ку, ҳуй када метавони, ҳуйт кунам. Чӣ гуфтаден, дер. Я минут, хаб, ман хурдонаки, хаб, хаб. Апаҷон, чанд сум шид? 200 сомон. Мардакҷон, сум тарафшо кунем. Ман равги ба кудакора, ман сум тарафшо мекунам. Бача мардак. Акай, тилоира ман нафаҳмидим, ай гиҷо чӣ меша? Пулши намеша? Не, лаҳви краш наша. Тоҷони наомадаста. Телефон табта. Нигоҳ. Технология. О, ҷон, ин омадаесам. Ай, ба номи Аллоҳ шид. Худо шид. Биё, биё, атирам. Нигоҳ, нигоҳ. О, ҷон, ина омадаесам. А, ба номи Алло ши. Ишам ши. Технология. Ман медонам, ман гапон қатъи дутурда мебурам. Масалан, инами телефон ман мегирам. Буда вақте ки ман хона кофтаиста будам, не ки ҳоли накофтам, дар фикрам буд, гуфтам ки хона дар центр хона хушрӯ мехом бихарам, оли медурам меком. Гуфтам, дар Сомонтиҷи мумкин ки як бор Сомонтиҷи дам хе поиск задам, тамом. Инстаграм медурам, ҳама хонаҳои фурӯшӣ мебуроям. Хай, майли. Ӯ рӯз дина ма вай заготовка тайёр кардам ку, ҳамхе полуфабрикат тайёр кардам. Ҳамча ма ҳол тайёр накарда будам. Лента медурам, амо шамҷои рилсо медурам, ҳама анамхе заготовкиё буромад. Иҷа биё, куҷо шин, иҷа ана мехоҳед ба ҳазор наздик тамошо кардан. Ҳар саҳарӣ мефорам, ай хобам бихезам, дар тори сарам 10 000 доллар мондагиай. Мақсадаму шавҳарам да, мақсадам одаме ки мана мегира, ҳамо бимона, бига ки расход барои ҳамирӯзаат. Ҳамро бигираму бихезам ай хобам, ки домработницаам ҳамаи корма карди, яна бирам ай хобам бихезам, ҳеҷ кор накунам, сарма худам даже нашум, сарма бишӯван, укладка кунан, макияжам кунан, прическам кунан, либосома биёрам бипӯшонанам, бирам, чӣ дошта бошам, личный водитель дошта бошам, ӯ 10 000 долларро бигирам, бирам ресторан, ай ресторан шоппинг, туда сюда, ба биём хона бо, короче, каждый день инамитада. Ами бабушкаш амқа настроение ма полный паронд. Ай, чӣ кор кард бечора? Мара назвать кард армянка. Баъд ма армянка несту. Ма таджичкаю. Хаба бугу, мара армянка нагем, бугу хе. Меня не называйте армянка, я таджичка. Ну вот, гуфтум шо. Ба чӣ гуфт? Можно погромче? Ладно. Я таджичка. Я не армянка. Еще погромче. Я армянка. Ай? Ой, вроде таджичка. Блин, забыла. Я не армянка, просто я забыла про таджичку. Я таджичка, не армянка. Безорш кардиана ями гапа, ох, бечора, яке хато мекуна, ҷони ма. Уф, ну, Мали. Как же от эту бабушку избавиться? Вай тура дӯст медора охи, барои ҳавай. Может быть, скоро бабушка дором, а вай бабушка манеста? Нагӯй, хеле бабушка тайвая. Ну, Мали, ой, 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 бабушка, бабушка. Просто бугу, мара нагӯ, майли, тамом. Я таджичка, я не армянка. Армянка – это другие люди, а я таджичка. Инами ту ку, ҳаёти мара сӯзондагӣ, инами ту ҳаёти Инами ма? мара сӯзондагӣ. Чӣ ба? Полный сӯзонди ҳаёт ма. Ма ягон кор накардам, ма ай пушти ризқ рӯзӣ муромадаги, тинем инҷа да кор карда. Ях кадме она баре. Чӣ хали кор дорӣ ту? Ҳами қа гашта гашта мара да ҳами хунукӣ партофта рафтанӣ. Чӣ хеле кор дорам? Ман дар иҷа таксим, ту пассажири, хе бифро, дар ҷо расидем, охи ҷо барам та дига. Кати ки кор дорӣ? Кати ҳами кор дорӣ? Ака, холе. Ки вообще? Дартон маҳкам буд, берун ганда хинак, чақчақотон зури бад рафиса буд, натонист. Холи такси ма ачоқим неку, да ачоқи ма чӣ ба шиштай ту? Дод наза, ака, шумо таксисто дига чӣ ба фақат синим пассажиро дод мезанен, ҳурмат намекунен. Э, хефро тез. Ай, маймун демун, ай чефро. Не, ами хемерем, ака, унҷо ништа гап задан гирем. Гармак чӣ диё? Чанд хонди? То синфи ҳашта хондам, аз синфи якумим то ҳашта алифбо хондам. Ҳама геометрия мехонд, ман доим алифбора мебурдам. Баъд то синфи ҳашт хондем, дига нахондем? Не, бас тест толбо ПТУ-ра хондам. ПТУ-да чӣ? ПТУ-да рафтум, фақат неми говчӯшира дидам. Пахтачинира. Дар шаҳри Кӯлоб хондем? Не, дар Даъна. Ака, духтар мули хел навистаед: «Апа, мо я бачакти 2 моҳ гав задем, ба фаҳмидем, ки зан дошта, секта кӯдак дошта. Ва я бача дига қитем Инстаграм шинос шудем, 6 моҳ шуд гав мезанем. Дар ҳами 6 моҳ се бор шуд, дига духтаро ки мебинамша, изменять мекуна. Вақте мепурсам, ки чӣ ди хеле мекунӣ, мега: Асалҷон, ё барои вақтгузарониам фақат тира нағз мебинам. Инами дар ғумои ту лишпидигиюм мақсад ям хеле да». Ба гуфтам, ки ба мега: «Апа, ҳамаи шумо совет бидем, ки ман чӣ кор кунам, ҳамонро бовар кунам, накунам, оянда хушбахт мешавем ё ки не?» Ба гуфтам: «Шумо чанд соле, мактаб мехонед?» Хеле овозаш гудак буда. Ба гуфта, ки ҳо, ман 13 солаем, синфи шаш мехонам, Айленский район. Гуфтам: «Ваҳ, модарам, ту синфи шаш мехонӣ?» Мега: «Ҳо». Ба гуфтам: «Э, хаҳари апе, ма дар ин синни соли ту будан, 12-13 солагӣ ку, очун мегуфтам: очу, биё сарма худам бушӯм. Мегуфтак: не, бачам, ки яке тоза шуд, метавонӣ, наметавонӣ? Адахта дар 12-13 солагӣ сири ду бачаро хурди, Инстаграма медонӣ, дори ошиқошиқиро мефаҳмидӣ, кидигӣ будӣ, адахта куҷош монда?» Э, гуфтам, дар ин ситуация бояд та не май ту бояд совет гирам. Духтаре ки қарш кард, чёрным кард. Не, хайни шумо буген, ҳамин ман неправильно гап задам? Дар синфи шушумиш билои осмониро медонам, бо ами совет мепурсад. Интересно, ба худо, бизан, ин мардами хел пешрафт буда, мо ҳолам дар неми ёбон гаштем, киду нун гуфта.